ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. Топови ҷангори вазни сабук UFC Ҷастин Гейҷи ният дорад ки зидди чемпион Илия Топурия муҳориба гузаронида ӯро ба нокаут равон кунад. биёед суханҳои Гейҷиро гӯш мекунем. муҳориба зидди Топурия муҳорибае ҳаст ки ман мехоҳам. албатта ки ин ғаразнок аст, лекин ман ҳис мекунам ки ин ҷангро сазоворам. ман ё ин ки Арман яктои аз мо зидди Топурия то охири сол меҷангад ва ман фикр мекунам ки аз Арман дида шанси ман зиёдтар аст. умедвор мешавам ки ин муҳориба дар Мэдисон Сквер Гарден дар Нью-Йорк баргузор мегардад. Илия Топурия ваҳшии ҳақиқӣ аст ва боварии ӯ ҳозир беҳамто аст. ин ҷанги лаҳзаҳо мешавад. барои ҳамин ман мебарам ва ҳар чӣ зудтар лаҳзаи худро мекобум ва аз ҳама кори беҳтарине ки аз дасти ман меояд нишон медиҳам. мо оиди беҳтарин ҷангварони ҷаҳон гап зада истодаем ва ӯ яке аз беҳтарин ҷангварони ҷаҳон аст. ана барои чӣ ман бо ӯ ҷангидан мехоҳам ва бале, ман ният дорам ки ӯро ба нокаут равон кунам, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем довталабон барои камарбанди Илия Топурия 4 шуданд. Арман Царукян, Макс Холлоуей, Ҷастин Гейҷи ва Пэдди Пимблейд. яке аз ин 4 нафар бо эҳтимоли калон рақиби навбатии Топурия шуда метавонад. ба фикри худи шумо аз ҳама зиёд ки арзанда аст? дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҷангори пешинаи Беллатор Арон Пико ки бояд аввалин муҳорибаи худро дар UFC зидди Мавсар Евлоев мегузаронид, оиди даст кашидани Мавсар аз ин муҳориба фикрҳои худро баён кард. ман ният надорам ки ӯро масхара карда танқид кунам. танҳо гуфтан мехоҳам ки Мавсар, ту маро ноумед кардӣ вақте ки аз ин муҳориба даст кашидӣ. ман мефаҳмам ки ҳама кора шуданаш мумкин аст ва ман сидқан умед дорам ки ту зуд худро барқарор мекунӣ ва бармегардӣ. лекин ба ҳар ҳол лагери тамринии ман арзон нест ва ман тайёрам ки ҳар чӣ зудтар ба октагон баромада шоу ташкил кунам. то ҷое ки ман медонам барои мо имконият ҳаст ки рӯзи 16 август дар Чикаго муҳориба гузаронем. барои бемор шудан ба мо пул намедиҳанд. дар Чикаго во мехӯрем. Мавсар Евлоев, навиштааст Пико. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Мавсар Евлоев ва Арон Пико бояд ки рӯзи 26 июл дар Абу-Даби дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешуд, лекин мутаассифона Евлоев дар вақти тамринҳо осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид ва акнун ташкилот кӯшиш карда истоданд ки муҳорибаи онҳоро рӯзи 17 август дар турнири UFC 319 ташкил кунанд, ки муҳорибаи асосии ҳамон турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни Дрикус Дуплеси ва Ҳамза Чимаев мешавад. ҳоло ин чиз тасдиқ шудагӣ нест, балки гуфтушунидҳо рафта истодаанд. ҳамаи гап дар он аст ки Мавсар то ин саҳна худро барқарор карда метавонад ё не. ва дӯстон, чӣ гуна ки гап оиди муҳорибаи Дрикус Дуплеси ва Ҳамза Чимаев рафт, биёед мебинем ки яке аз довталабон барои ин камарбанд Ренье Деридер оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. агар ки Ҳамзат пирӯз шавад, пас шояд ки ин ғалабаи ӯ ҳамаи чизро манъ кунад, чунки ӯ дер муҳориба мегузаронад. аз ин нуқтаи назар хуб мешуд агар ки Дрикус ғолиб шавад, лекин рости гап барои ман фарқ надорад ки кадоме аз онҳо ғолиб мешаванд. Ҳамзат барои он шавқовар аст ки аз Дрикус Дуплеси дида дар гирди ӯ хайпи калонтар аст, нигоҳ нокарда ба он ки Дрикус чемпион аст. лекин мебинем ки чӣ гап мешавад. фикр мекунам ки ба ҳар ҳол то охири соли оянда ман бо ҳар дуи онҳо муҳориба мегузаронам, гуфтааст Деридер. ва дӯстон, ногуфта намонад ки Деридерро аллакай шаби 26 июл дар Абу-Даби муҳориба зидди Роберт Уитакер интизор аст, ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад. ана муҳорибаи Дуплеси зидди Чимаев бошад, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем рӯзи 17 август дар Чикаго дар турнири UFC 319 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонӣ шуда муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ва аз рӯи суханони Дана Вайт, агар ки Деридер Уитакерро шикаст диҳад, пас зидди ғолиби муҳорибаи Чимаев ва Дуплеси меҷангад. ана дӯстон, худи Дуплеси бошад пеш аз муҳориба Чимаевро масхара карда истодааст ва ӯ ана ҳамин аксро нашр карда навишт ки сахт монанд, фақат ки ришро беҳтар карданд дар кор. дӯстон, ба фикри шумо дар муҳорибаи Дуплеси ва Чимаев ки ғолиб мешавад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.